کار دنیا آسان نیست، کسی از این حیران نیست. فردا برای ما چی خواهد شد نمیدانه. ای الله از محبت مهربانی، ای الله از صداقت شادمانی، ای الله از فلاکت در امانی. ассалому алейкум дӯстони меҳрубони ман, подписчикои канали ман, апаҷону хоҳарҷонои ман, хушомаден ҳама каса ба канали ман. Иҷада боша пирожнии карамелка тайёр кардастем. Бисквитш боша ҳар вақта барин 12 дона тухмай, 300 грамм шакар, 300 грамм орд дар кораю, 1 пачка разрыхлитель дар корай. Барои кремш боша сливки петмол дар корай, 3 қутӣ варёнка дар корай. Навори ки пеш аи мондаги будум 3 та бисквит пухта будем. 2 таша буроварда будум видеошаю, инаиша сеюмшай. И бисквит ма боша ранги ам бисквит пухтагиай. Да наворон боша бисёри бад бисквит мондагию. Барои ам пухтаниша хай нишон надодум. Ай ҳами пирожнии карамелка боша 3-4 наворум да мондагию. Шахсоне ки агар хоҳанд пухтан марҳамат кунен вай наворум да ҳастай тамошо кунен. Иҷа боша хай крема тайёр ки кардем. Бисквит мона ай байниш ду булак мекунему, якум қабата крем мемолем, дуюм қабата бисквита мемонему. Ай болош бо крема мекунему, креми тайёр кардаги мона ба шоколад монда булакуша оромити. Апаҷону хоҳарҷоное ки вақти хутона дариғ надошта, лайк, комментария мемонен. Ҳазор ҳамати калон. Ай ҳамаи шумо миннатдорум дӯстони меҳрубони ман. کسی بر کس می جنگد، اما همه در اصل نسل یک تا انسانه. ای الله از محبت مهربانی، ای الله از صداقت شادمانی، ای الله از فلاکت در امانی، ای الله تنها ز تو خواهد. баъди крем кардани пирожнимон баъда холодильник мемонем 4-5 соат. Крем шах кишид, ба пай када хушрӯ када мебарем шаю ба шоколади болоша мемонем. апаҷону хоҳарҷонои ман, иҷада боша компания Атомира ба шумо тавсия додастам. ин хоҳараки мо кор мекунад, шуморо ба кор даъват мекунад. дар ширкати Атомӣ дар 6 моҳ як бор харид мекунен. балҳои шумо намесӯзад, шумо аз ванитон намеғалтен. то қадду линия месӯзен. компания Атомӣ корейские маҳсулотҳо дошта, маҳсулотош аз решаву алафҳои баҳрӣ тайёр шудааст, бе химикат мебошад. компания Атомӣ беҳтарин маҳсулотҳо дорад барои саломатӣ, барои беморӣ, зебогӣ, барои мӯи сар, барои маршинаи рӯ. ин хоҳараки мо бо доставка Тоҷикистон бепул дорад. шахсоне ки кор кардан мехоҳен ба рақамҳои рӯи экран будан нависен. дӯстони азиз, ширкати кореягии Атомӣ ба шумо яке аз беҳтарин ғизои табиӣ спирулинаро пешниҳод мекунад. чихеле ки ба ҳамаи мо маълум аст, зиёда аз 3,5 миллион сол мешавад ки спирулина вуҷуд дорад. маҳсулот аз алафҳои беназири сабзу кабути таги баҳрӣ тайёр шуда, зиёда аз 60% баландтарин мазмуни сафеда дорад. инчунин дорои тамоми аминокислотаҳо, витаминҳо ва минералҳои барои организми инсон зарур мебошад. хосиятҳои судманди спирулина аз давраҳои қадим маълуманд. он на танҳо ҳамчун маҳсулоти ғизои солим, балки ҳамчун воситаи беҳтар намудани функсияи мағзи сар, биноиши чашм, оромкунии асаб, беҳбудии ҷигар, системаи дилу рагҳои хунгард,
аз кардани холестерин, барқарор кардани қувват баъди кори вазнини ҷисмонӣ, мубориза бо стресс, беҳтар кардани солимии пӯст, баланд бардоштани сатҳи гемоглобин дар хун фаъол аст. иҷода боша самбуса тайёр кардагим. Дар влогҳои ман самбуса бисёри бадан, як апаҷон боша, ду апаҷон боша, бисёри бад хоҳиш карда будем ки ҳамаша нишон те чанд қароған меандозӣ. Гуфта ин апаҷон тамошо кунед. Барои шумо навор кардагим. Барои зуволаш боша об дар кора, як қошуқ рӯғани алина дар кораю, як қошуқ намак. Акма ду зувола гирифтагим да. Як қошуқ намаку, ду дона тухм дар кора. Хушрӯ карда сахта как мешӯремша. Барои начинкаи дирнуш боша пиёзай, гӯштай, приправаю, камтарак рӯған меандозиму, намак андохта якҷоя мекунемша. Барои қабатш боша баъди тина кардан нишон додагиём ки мақсад чанқа рӯған дар кора. Рӯғани алинаша камтар ҳама вақт мегирему, рӯғани яхии гова зиёдтар мегирем. Масалан дар як пиёла рӯғани ях ним пиёла рӯғани алина меандозим да ҳамхе. Ина иҷада боша гӯшта хай блендер кати майда кардагиём. иҷода боша ба духтаро дута зуволаи тина карда рӯған карда печонда якта кардагим да. Якташ аввал хушрӯ карда хай тинак мекунем, рӯған мекунем, мепечонем, мегирем. Дуюм қабатшам ҳам хай тинак мекунем, рӯған мекунем, мепечонем, мегирем. Камтарак дам метиемшаю ба зуволачаку тақсим мекунем. Брида мегирем, мемонем. Баъди ки зуволачакуда тақсим карда мондем, мемонем 20 минут дам мегирад. Баъди 20 минут пас мегирем ҳамун зуволачакуя тинак мекунем. Тинаки баъд намекунем самбусае ки қабатш гул мешавада. хушрӯ карда тинаки кардемша ҳамун фарши тайёр кардагимона меандозем дар дирнуш як қошуқию, самбусаро хушрӯ карда мепечонем, мегирем. духтаро рецепти ма гуфта кати ҳами самбусаро кунен бениҳоят хушрӯ мебиёяд, резунак мебиёяд. духтарако чанд ад навистем ки апаҷон ба ҳамин рецептҳои шумо мекунем, бениҳоят чизомон хушрӯ мебиёяд. духтаро ма ягон чиза паноҳ намедорам. ҳамин чизе ки ҳастай мақсад як кас рецепти моро ба умед мебинада. чизе ки ҳастай ма ҳаморо нишон медиҳем. ягон чима ман паноҳӣ намекунем да духтаро. ин наворон боша дар хонаи апам навор кардагим меёра ҳамаша. ёдбуди падарҷони гузаштаам ки буд ҳамоҷа пухтупаз карда будем. тарафи хонаи худмонда свет набудак, барои ҳамун душанбе хонаи апам рафтаи будам. навор кунакам духтарам будак сиёмка кардаги буд. ҷимонда хай телефона камками навор кардаги. штативам дар хона ки будак. духтар ма гуфтам хай ту навор кардан будем. ина иҷода боша самбусаҳоро фарш монда хушрӯ карда мепечонам. дар листи мемонем, болоша тухм мекунему, сиёҳдона ё кунҷид чӣ хеле ки маъқулатона духтаро. ҳамуна мекунену дар духовка мемонем. дар дараҷаи 200-250 градус мемонем, хушрӯ карда мепазад. ина иҷода боша самбусаҳои ма кардаги пухтан самбусаҳои бо маззаи резунак шудаги буданд духтаро. иҷода боша пирог тайёр карда будам. маҳсулоташ боша 4 дона тухм, 150 грамм шакар, 150 грамм шир, 100 грамм рӯғани алина дар кора, 18 грамм разрыхлитель дар кораю, 450 грамм орд дар кора. болошда боша шоколадакои шарикча мондагиём. ҳамаша якҷоя карда дар лист рехтагиём, дар духовка дар дараҷаи 180 градус пухта гирифтагиём шуд. شادمانی ای الله از فلاکت در امانی ای الله تنها ز تو خواهد. иҷода боша салати бо лаззат тайёр кардагием.
маҳсулоташ боша салатни лист дар кораи, сир дар кораи, бодиринг дар кораи, гӯшти гови ҷӯшондагӣ дар кораю, картошкаи бирён, майонез, кукуруза дар кораи. ҳамаи маҳсулотҳоро якҷоя мекунем майонез карда, салати мо омода мешавад. Салати бо маззае. کس می خندد کسی بر کس می جنگد اما همه در اصل نسلی یک تا انسانه. иҷода бошад салати мо омода шуд. хайр дӯстони меҳрубонтон, аввалҳои оянда худо нигаҳбони мову шумо бошад.